Мегузарем ба ҳалли масъалаи дуюми олимпиадаи синфҳои ҳафту ҳашти ноҳияи Сино. Шарти масъала мегӯяд, ки ҷисми массаш 5 килограмм пурра дар об ғӯтидааст. Ҳаҷми ҷисмро ёбед, агар ҷисм аз оҳан сохта шуда бошад. Менависем массаи ҷисм, массаи ҷисм м баробар аст ба 5 килограмм. Ҳаҷми онро ёбед, агар он аз оҳан сохта шуда бошад. Зичии оҳан 7800 килограмм тақсими метри кубӣ аст. Пас агар мо ҳаҷми онро ёбем, барои ёфтани ҳаҷми он аз формаи зичӣ истифода мебарем. Ро баробар аст ба м тақсими в. Ва дар ин форма агар ҳаҷмро ёфтем, мешавад м тақсими ро. Пас қиматҳои ададиро мегузорем. В баробар аст ба 5 тақсими 7800. Ин баробар мешавад ба ҳозир 5 тақсими 7800 ба воситаи метри кубӣ мебарояд. 0 аз 0,03 то 0,64 тақрибан метри кубӣ, ё ин ки инро агар мо ба сантиметри кубӣ гардонем, ин тақрибан баробар мешавад ба, барои ба сантиметри кубӣ гардондан зарби 1 миллион мекунем. 641 сантиметри кубӣ. Сантиметри кубӣ. Яъне ҳаҷми инро ёфтем. Шарти қисми дуюми мисол мегӯяд, ки қувваи Архимедӣ ба ҷисми оҳанӣ таъсиркунандаро ёбед. Қувваи Архимедиро меёбем. Аз формаи қувваи Архимедӣ истифода мебарем. Қувваи Архимедӣ баробар аст ба зичии моеъ зарби ҳаҷми ҷисм зарби ж. Баробар аст ба қувваи Архимедӣ ба ҷисми оҳанӣ таъсиркунанда. Дар ин ҷо гуфтааст, ки дар об ғӯтидааст, барои ҳамин зичии обро мегирем. Дар ҷои зичии моеъ зичии об, яъне рои моеъ зарби ҳаҷм, дар ҷои ҳаҷми оҳан мегузорем массаи он тақсими зичии оҳан зарби ж. Яъне дар ин ҷо дорем мж зарби рои м тақсими рои оҳан. Пас ин мешавад 50 зарби зичии обмон 1000 тақсими 7800, ё ин ки 50 тақсими 7,8. 50 тақсими 7,8. Ин баробар аст ба 6,4 ньютон. Қувваи Архимедиро ҳам ёфтем. Шарти сеюм мегӯяд, ки агар ҷисм аз омехтаи ду модда 2 килограмм алюминий ва 3 килограмм мис сохта шуда бошад, ҳаҷми ҷисмро ёбед. Яъне ки ҷисм менависем, боз аз формаи зичӣ истифода мебарем. Зичӣ баробар аст ба, биёед дар ин ҷо аз формулаи, дар ин ҷо ҷисм аз омехтаи ду модда иборат аст, пас менависем, ки массаи ҷисм дар шарт, дар боло, дар шарти масъала гуфта шудааст, ки массаи он 5 килограмм аст. Пас массаи он баробар аст ба массаи қисматҳои он, яъне қисми мисин ҷамъи қисми дар он ҷо мис ва алюминий буд. Бале, алюминий ва мис, яъне М1 алюминий, М2 мис. Пас мувофиқан дар ҷои М1 ва М2 аз формулаи зичӣ, яъне агар мо массаро ёбем, ро баробар аст ба м тақсими в, аз ин ҷо массаро ёбем, м баробар мешавад ба ро зарби в, ва дар ин ана ҳамин ро зарби в ро дар М1 ва М2 мегузорем, ки М1 мешавад рои 1 В1, ҷамъи М2 мешавад ки рои 2 В2. Дар ин ҷо гуфтааст, ки агар ҷисм аз омехтаи ду модда 2 килограмм алюминий ва 3 килограмм мис сохта шуда бошад. Дар ҷойҳои бинед, ки дар ин ҷо ҳозир як дақиқаи дигар ҳаҷми ҷисмро ёбед. Барои ёфтани ҳаҷми ҷисм, ҳаҷми ҷисм баробар аст ба массаи он тақсими зичии миёна, яъне зичии ана ҳамон ҷисм, зичии миёна. Мо зичии миёнаро биёед муайян мекунем, ки зичии миёна баробар мешавад ба, биёед аввал В1 ва В2-ро меёбем. Яъне ки дар асл зичии миёна баробар аст ба тамоми масса М1 М тақсими ҳаҷм. Ҳаҷми мо баробар мешавад ба ҳаҷми алюминий ҷамъи ҳаҷми мис. М тақсими ҳаҷми алюминий мо мешавад ки массаи алюминий тақсими зичии алюминий ҷамъи массаи мис тақсими зичии мис. Яъне ин зичии миёна мебошад. Инро метавонем ҳисоб кунем, баъдан ҳаҷми ҷисмро ёбем. Яъне ки инро ана ҳаминро оварда дар инҷо мегузорем. Пас ҳаҷми ҷисм баробар аст ба массаи ҷисм тақсими зичии миёна. Зичии миёна бошад баробар аст ба масса тақсими М1 тақсими рои 1 ҷамъи М2 тақсими рои 2. Ё ин ки ин қадар мушкилаш намекунем, биёед дар ҳамон боло дарҳол менависем ки, яъне ки қисми шарти дуюми масъала, шарти дуюм не, шарти сеюм. Дар шарти сеюм мо чӣ кор мекунем? Мо мегӯем ки ҳаҷми ҷисм баробар аст ба ин ҷисм аз омехтаи ду модда сохта шудааст. Фарз кардем ки ин як қисми ҳаҷмашро алюминий ва як қисми ҳаҷми дигарашро мис ишғол мекунад. Пас ҳаҷми умумии он баробар шавад ба ҳаҷми мис алюминий ҷамъи ҳаҷми мис. Ҳаҷми алюминий мешавад М1 тақсими рои 1 ҷамъи ҳаҷми мис мешавад М2 тақсими рои 2. Яъне танҳо В баробар аст ба В1 ҷамъи В2. Қиматҳои ададиро мегузорем. В баробар мешавад ба 2 килограмм алюминий, 3 килограмм мис. М1 мо 2 килограмм, алюминий зичиаш 2700 ҷамъи М2 3 килограмм, зичии мис 8900. Мис ба фикрам 8900 буд. Як бор ҳозир ман месанҷам. Бале, 8900 аст. Пас инро ҳисоб мекунем. 2 тақсими 2700 ин мешавад ки 0,03 074 тақрибан ҷамъи 3 тақсими 8900 ин мешавад 0,3 0 34 ва ин тақрибан баробар мешавад ба ҳаҷми ҷисми аз омехтаи ана ҳамин ду модда сохта шуда тақрибан баробар мешавад ба 0,001 метри кубӣ. Яъне мо ҳаҷмро ёфтем. Боз шарт чӣ мегӯяд? Қувваи Архимедӣ ба ҷисми аз омехтаи моддаҳо сохта шударо ёбед. Яъне ки қувваи Архимедиро меёбем. Дар қадами охир қувваи Архимедиро меёбем ки ин баробар аст ба зичии моеъе ки дар он ҷисм ғутидааст зарби ҳаҷми ҷисм зарби ж. Зичии моеъи мо 1000 аст, чунки об аст, зарби 0,01 зарби 10. Дар инҷо ду то нол дорем. Дар инҷо 0 аз 1001 аст. Яъне ки 0 аз 1001 бо 1000 меравад, 10 ньютон мешавад. 10 ньютон будааст. Ин буд масъалаи дуюм.